прокуратураи генералӣ тафсилоти таҷовузи фарзандхонҳо аз ҷониби падарашонро нашр кард. додгоҳи шаҳри душанбе исанов турғунҷон жураевич сокини шаҳри душанберо барои таҷовуз ба номуси духтархондаш ки ҳанӯз ба синни 14 нарасидааст ба ҳабси якумра маҳкум кардааст. тибқи иттилои додситони кулли тоҷикистон исанов турғунҷон жураевич моҳи августи соли 2016 бо шаҳрванд сз ки аз шавҳараш ҷудо шуда соҳиби ду фарзанд сб санаи таваллудаш 12 декабри соли 2008 ва см санаи таваллудаш 29 ноябри соли 2011 мебошад, бо тариқи никоҳи мусулмонӣ оила барпо намуд. аз зиндагии якҷояашон соҳиби як фарзанд гардиданд. додситонӣ мегӯяд исанов ноболиғон сб ва смро ҳамчун фарзанд қабул намуда дар тарбияи худ қарор дода дидаю дониста ки сб баръало ноболиғ буда ба синни 14-солагӣ нарасидааст ба ӯ дастдарозӣ кардааст. ба иттилои манбаъ ном бурда тахминан санаҳои 25-26 августи соли 2018 ҳангоми набудани ҳамсараш сз истифода бурда ноболиғ сбро бо таҳдиди истифодаи зӯроварӣ алоқаи ҷинсӣ намуда нафси шаҳвонияшро қонеъ намудааст. манбаъ мегӯяд ӯ такроран охирҳои моҳи ноябри соли 2019 дар ҳолати мастӣ бо таҳдиди истифодаи зӯроварӣ нафси шаҳвонияшро қонеъ намуда ноболиғ сбро таъкид кардааст ки ба модараш арз накунад. боз ӯ ба ин кирдорҳои ҷинояткоронаи худ қаноат накарда моҳи майи соли 2020 дидаю дониста ки ноболиғ см ҳанӯз ба синни 14-солагӣ нарасида дар ҳолати оҷизӣ қарор дорад дар манзили истиқоматӣ воқеъ дар суроғаи шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ танҳо буданашон ном бурдаро маҷбуран ва дар ҳолати ғайритабиӣ алоқа намуда нафси шаҳвонияшро қонеъ намудааст, афзудааст манбаъ. додгоҳи шаҳри душанбе бо дастрасии моддаҳои 138 қисми 3 банди а ва 139 қисми 4 банди аи кодекси ҷиноӣ исанов турғунҷон жураевичро гунаҳкор дониста як умра аз озодӣ маҳрум кардааст. ёдовар мешавем ки ду рӯз пеш додситони кишвар аз зиндонӣ шудани як сокини ноҳияи шаҳри нав барои таҷовуз ба номуси духтари писарамакаш ки ҳанӯз ба синни 14 нарасидааст хабар дода буд.